ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати мамлакат ки заминаҳои он дар асоси се ҳадафи умумии миллӣ фароҳам оварда шуданд бо мақсади рушди соҳаи саноат эълон гардид. татбиқи ин вазифаи муҳим имкон медиҳад ки тоҷикистон дар давраи миёнамуҳлат аз кишвари аграриву саноатӣ ба мамлакати индустриаливу аграрӣ табдил дода шавад. дар стратегияи миллии рушд барои давраи то соли 2030 ва барномаи миёнамуҳлати рушд барои солҳои 2016-2020 бо мақсади баланд бардоштани қобилияти рақобати маҳсулоти ватанӣ, ворид намудани технологияҳои муосир, тақвияти нерӯи кадрӣ дар ин самт ва такмили минбаъдаи заминаҳои меъёрии ҳуқуқии бахши саноат чораҳои мушаххас пешбинӣ гардиданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон санаи 14 октябри соли 2019 дар мулоқот бо кормандони соҳаи саноати кишвар иброз доштанд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҷмӯъ дар замони истиқлоли давлатӣ барои соҳибкорону сармоягузорон беш аз 100 намуди имтиёз ва сабукиҳоро ҷорӣ намудааст ки нисфи онҳо барои дастгирии соҳаҳои истеҳсолӣ пешбинӣ шудаанд. дар давраи соҳибистиқлолӣ ба корхонаҳои истеҳсолӣ бо сармояи хориҷию ватанӣ тавассути озод намудан аз пардохти боҷи гумрукӣ ва андозҳои гуногун дар ҳаҷми беш аз 21 миллиард сомонӣ имтиёзҳо пешниҳод гардиданд ки саҳми давлат дар рушди саноати кишвар маҳсуб меёбад. ҳамзамон бо ин дар 5 соли охир ҳукумати кишвар бо якчанд ширкатҳои сармоягузории хориҷӣ ва ватанӣ 14 созишномаи сармоягузорӣ ба имзо расонид ки бо татбиқи онҳо 20 корхонаи нави истеҳсолӣ бунёд ва зиёда аз 5000 ҷойи нави корӣ муҳайё карда мешаванд ва дар ин самт аз худкунии беш аз 14 миллиард сомонӣ сармояи мустақим пешбинӣ гардид. то имрӯз дар доираи созишномаҳои сармоягузорӣ зикр гардида бо ҷалби қариб 9 миллиард сомони сармояи мустақим 13 корхонаи калони саноатӣ бунёд карда шуд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ваҳдат аз зумраи корхонаҳои навтаъсисе мебошад ки дар заминаи дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурӣ ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба кор оғоз кард. санаи 15 январи соли 2020 пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Шоҳмансури пойтахт ба фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ваҳдат ки ба истеҳсоли ҷуроб машғул аст оғози расмӣ бахшиданд. зимни шиносоӣ бо фаъолияти корхона ба роҳбари давлат иттилоъ дода шуд ки иқтидори истеҳсолии корхона 19 миллиону 200 ҳазор ҷуроб дар як сол буда маҳсулоти он ҷавобгӯ ба талаботи бозори дохиливу хориҷӣ аз рӯи стандартҳои пазируфташудаи ҷаҳонӣ истеҳсол карда мешавад. мақсад аз таъсис додани корхонаи ҷуроббофӣ то ҳадди ниҳоӣ коркард намудани ашёи хоми маҳаллӣ бо шуғли доимӣ таъмин кардани аҳолӣ, тақвият бахшидан ба иқтидори содиротии мамлакат ва мусоидат ба ҳадафи чоруми стратегӣ саноатикунонӣ бо суръати кишвар арзёбӣ мегардад. با دستگیری اساسگذار سول وحدت ملی پیشوای ملت محترم جناب اولی در شهر دوشنبه با موقع زمین 1 گکتار و 70 توقی زمین جدا کرده شد. عین حال ما مشغول به برآوردن جوراب هستیم. در کارخانه نو ما تجهیزات‌های نو رو وارد کردیم از دولت‌های ترکیه، ایتالیا، سیتوی با تکنولوژی نو ما حاضر اشیاء رقابت‌پذیر با بازارهای جهانی استحصال میکنیم و اشیاء استحصال شده کارخانه ما با دولت‌های روسیه، قزاقستان، قرغیزستان صادرات کرده می‌شود. ҷуроббофӣ дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ваҳдат чанд марҳилаи истеҳсолиро дар бар мегирад. дастгоҳи истеҳсолӣ дар навбати аввал тори риштаро аз калобаҳо ба дохили худ мебарад ва сипас ҷуробро қолабрезӣ мекунад. ҷуроб баъди қолабгир шудан дар дохили дастгоҳ ба берун партоб мешавад. барои қолабрезӣ кардан ва ё бофтани як ҷуфт ҷуроб ба дастгоҳ 6 дақиқа вақт лозим аст. бонувони бофанда дар баробари назорати хати истеҳсолӣ ҷуробҳои партобшударо рӯи ҳам ба тартиб мегузоранд.
نوزده هستم، خونشین بودم. بعد به این کارخانه آمدم، خیلی کارخانه محبوب شد. معاشش نه. ما خودسند هستیم که دختره خونشین و کار تامین شدیم. дар гӯшаи дигари корхонаи ҷоробофӣ коргарон амалҳои чапросткуниро анҷом медиҳанд ки марҳилаи навбатии истеҳсолот ба шумор меравад. тавре аёнамон гардид, аксари кормандони ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди ваҳдат ҷавондухтарони хонашин мебошанд. духтарону бонувон аз он хушҳоланд ки ин корхона дар масофаи наздик ба манзили истиқоматиашон бунёд гардиду онҳо бо ҷойи кори доимӣ таъмин шуданд. ما آنها را به کارهای بافندگی، دوزندگی، بند و بستگر، چپراستکنی همه آنها را به کار جلب نموده کارشان را خوب آموزش می‌گذرانیم. به نهایت شرایط خوب را به ما تامین کردگی. مزد معاشمان باشد از 800 تا 1200 است. با خوراک گرم هم تامینند، با نقلیات هم تامینند. به دختران خرسندند که خیلی کارخانه نغز داریم. فخر هر یک تای ما است که چنین کارخانه پیشرفته ما داره. мутахассисони ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди ваҳдат корро ба хоҳишмандон дар муддати 10 рӯз меомӯзонанд. баъди омӯзиши касбу кор занону духтарон пурра ба фаъолият оғоз мекунанд. корхона айни замон фаъолияти худро дар ду баст бароҳ мондааст. кормандон бо музди миёнаи моҳонаи аз 800 то 1200 сомонӣ дар як моҳ 15 рӯзи корӣ доранд. ин бонувон мувофиқи реҷаи корӣ аз соати 8 то 20 фаъолият мекунанд. маҳсулоте ки имрӯз дар корхона истеҳсол мешавад ҳамаи циклҳои коркардро дар бар мегирад. саркарда аз ашёи хоми маҳаллӣ то ба коркарди ниҳоии он, яъне ҷуроб истеҳсол мегардад ва маҳсулоте ки имрӯз истеҳсол карда мешавад пурра аз ҷиҳати экологӣ тоза аст ва дорои сертификати BCI мебошад. яъне ки дар сертификати байналмилалии BCI ки ин сертификати сифат аст ва метавонад дар ҷаҳон рақобатпазир бошад. талабот ба маҳсулот хеле зиёд ба назар мерасад, хеле хуб аст ва дар оянда низ мо нақша дорем ки тақвият бахшем ба кори корхона ва хатҳои истеҳсолиро низ зиёдтар бисозем. дар гӯшаи дигари корхона занону бонувон ҷоробҳоро бандубаст мекунанд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ваҳдат дар шаҳри душанбе айни замон беш аз 300 нафарро бо кор таъмин кардааст. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани марҳилаи дуюми корхона қарор аст дар он бештар аз 600 нафар бо кор ва маоши хуб таъмин гарданд. имрӯз дар корхонаи мо намудҳои маҳсулот яъне ҷуробҳои кӯдакона, занона, барои наврасон, мардона, варзишӣ ва навъҳои зимистона ва тобистона истеҳсол карда мешавад. ҳама намуди ҷуробҳо истеҳсол мегарданд ва бо дар назардошти сифати баланд. мо аз он итминони комил дорем ки маҳсулоте ки имрӯз дар мо истеҳсол мешавад дар марказҳои савдои шаҳри Душанбе, хусусан ноҳияҳои тобеи марказ аллакай таъмин гардида истоданд маҳсулотҳои мо ва ин аз он гувоҳӣ медиҳад ки маҳсулоти мо дорои харидор аст, яъне дорои талаботи хуб мебошад, чунки талабот аз сифат вобастагӣ дорад. ҳар қадар сифати маҳсулот ки беш баланд бошад, талабот ба он низ зиёд мегардад. истеҳсолот дар корхонаи ҷоробофии ваҳдат бо истифода аз ашёи хоми ватанӣ бароҳ монда шудааст ки ба истеҳсоли маҳсулоти сифатан баланд мусоидат мекунад. таҷҳизот ва хатҳои технологии корхона дар минтақа беназир буда қобилияти истеҳсоли маҳсулоти сифати баландро доро мебошанд. 80% таркиби ҷуробҳои ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди ваҳдат аз пахта буда дар дохил ва хориҷи кишвар харидорони доимӣ доранд. ҳамин меъёри кор таваҷҷӯҳи харидорони ватаниву хориҷиро бештар ба худ ҷалб кардааст. масъулин иттилоъ доданд ки навбати дуюми коргоҳ давоми соли ҷорӣ ба фаъолият оғоз хоҳад кард. зеро барои ин ҳамаи шароитҳо муҳайё буда хатҳои истеҳсолӣ низ харидорӣ шудаанд. саривақт фаъол гардонидани марҳилаи дуюми корхона даромаднокии онро афзун ва теъдоди ҷойҳои нави кориро бештар месозад.
صحبت